дар фасли гармо ва сарсабзии табиат сайёҳат кардан лаззату ҳаловати дигар дорад. барои ҳамин ҳам сайёҳон дар ин фасл зиёдтар ба минтақаҳои кӯҳӣ сафар намуда аз боду ҳавои салқин ва манзараҳои барфпӯши он дидан мекунанд. сайёҳати имрӯзаи мо низ бо ин мақсад дар ҳамкорӣ бо ширкати сайёҳии дургард ва сайёҳон аз дохилу хориҷи мамлакат аз шаҳри Душанбе роҳ ҷониби ноҳияи Варзоб гирифт, аниқтараш минтақаи Хоҷасанхок. Хоҷасанхок миёни сайёҳон бо кӯҳҳои осмонбусу табиати бой ва чашмаи шифобахшаш шӯҳрат дорад ва ба он ҷо қариб дар ҳама фасл сайёҳон сайру тамошо мераванд. бо тай кардани бештар аз 60 километр аз шаҳри Душанбе тавассути шоҳроҳи Душанбе айнӣ мо дар мавзеи кони ангишти зиддӣ ба тарафи рост гашта минбаъд роҳамонро дар миёни табиати нотакрори деҳаҳои зиддии поён ва зиддии боло давом додем. нақлиёти мо қад-қади шохоби дарёи Варзоб ва деҳаҳо роҳ паймуда ниҳоят дар болотари деҳаи зиддии поён қарор гирифт. ҳама аҳли гурӯҳ бо беқарории зиёд ҳарчи зудтар мехостанд дар пасманзари афсонаи табиати деҳаи зиддии поён аксҳои хотиравӣ бигиранд. дарёчаи пурҷӯшу хуруш ва мусаффои деҳа аз боло аз барфу пиряхҳо манша гирифта бо валвала ба поён ҷорӣ мешавад. боду ҳавои тозаю салқин ва атрогини сабзазору гулпӯши атроф хеле ҳам болида мегардонид. дар ҳақиқат ҳам зебоиҳои табиати деҳаҳои зиддӣ васфнашаванда аст. ин буд ки ҳар қадар нақлиёти мо бо роҳҳои пурпечутоби кӯҳӣ боло мебаромад, пас ҳамон қадар зиёдтар манзараҳои атроф васеътару рангинтар мегардиданд. нақлиёти мо боз чанд лаҳзае бо хоҳиши сайёҳон қарор мегирифт ва пас аз якчанд акс гирифтани онҳо боз ба роҳ мебаромад. бо сабабе ки табиати деҳаҳои зиддӣ хеле бою рангин ва гӯё ҳанӯз ҳам фасли баҳор бошад, ҷо ҷо сари роҳ қуттиҳои занбури асалро мушоҳида кардем. тавре маълум мешавад, яке аз шуғлҳои паҳншудаи мардуми деҳа дар баробари киштукор ва чорводорӣ ин занбури асалпарварист. чунин истгоҳи мо ба қавли фотостоп боз якчанд маротибаи дигар ҳам то расидан ба чашмаи шифобахш идома ёфт. аз чеҳраҳои сайёҳон возеъ маълум мешуд ки аз омадан ба ин ҷо хеле шоду масрур ҳастанд. воқеан ҳам боду ҳавои мусоиду тозаи кӯҳистон имконият медод ки беҳтарин аксҳо гирифта шаванд, махсусан ин ҷо. сайёҳон бо худ барои гирифтани аксҳо махсус куртаҳои домандори дарози рангоранг ва якранг гирифта буданд ва дар ин ҳамвории сабзазору гулпӯш ва дар пасманзари кӯҳҳои барфпӯш силсила аксҳои ҷолибу диданӣ гирифтанд. бояд гуфт ки махсус ширкати сайёҳӣ барои нафарони дӯстдори аксҳои зебо дар оғӯши табиат ин хизматрасониро низ ба хатсайр ворид намудааст. дар ҳақиқат ҳам вақте рангорангии курта бо рангорангии табиат ва манзараҳои атроф ҳамоҳанг мешавад, пас метавон беҳтарин аксҳоро бардошт ки мисолашро қариб ҳеҷ куҷое надидаед. инак мо каме баъдтар расидем ба минтақаи Хоҷасанхоки ноҳияи Варзоб.
хоҷасанхок дар баландиҳои аз 2500 то 3500 метр аз сатҳи бар дар масофаи қариб 100 километр аз шаҳри Душанбе ҷойгир буда, бо табиати гуногунрангу гуногуннави худ сайёҳонро мафтуни худ сохтаю мудом қариб ҳар ҳафта ба ин ҷо сайёҳон аз дохил ва дигар давлатҳои хориҷ барои сайру тамошо меоянд. дашту теппаҳои сабзу гулпӯш, дарёчаҳои сероби мусаффо, кӯҳҳои сарбаафлоки барфпӯш ва муҳимтар аз ҳама чашмаҳои шифобахш, ки дар якҷоягиву ҳамоҳангӣ беҳтарин минтақаи сайёҳиро офаридааст, моро водор ба он сохт, ки ҳарчи бештару зиёдтар васфи ин диёр кунем. ниҳоят нақлиёти мо дар оғӯши табиати кӯҳсор дар баландии қариб 3000 метр аз сатҳи баҳр қарор гирифт ва аз ҳамин ҷо сайёҳати пиёдагардии мо оғоз ёфт. тибқи роҳнамои роҳбалад мо ва сайёҳон бо ин роҳрав ба тарафи чашмаи овозадори мавзеъ ҳаракат кардем. чашма аз канори дарёчаи Шухоб аз зери замин ҷорӣ мешавад. обаш хеле зулолу хунук аст. маззааш бошад аз оби газноки шоҳанбарӣ ҳеҷ фарқе надорад. воқеан ҳам ҳайратовар аст, ки чӣ гуна метавонад оби табиӣ газнок бошад. сайёҳон низ аввал бо завқ аз оби чашма нӯш карда, пас он зарфҳои худро аз оби он пур карданд. баъдан аҳли хатсайр дар пасманзари чашма ва оби хурушони дарёча аксҳои хотиравӣ гирифта ба болотари теппаку роҳ пеш гирифтанд. ҳангоми сайёҳатҳои варзишӣ махсусан ба кӯҳҳо барои тағйирёбии ҳарлаҳзаинаи вазъи ҳаво омода будан зарур аст. ҳарчанд ҳоло дар Душанбе ҳаво гарм бошад ҳам, дар ин баландии 3000 метр аз сатҳи баҳр ва ҳоло ки мо то рафт ба кӯҳҳои барфпӯш наздик мешудем, ҳаво аз салқинӣ оҳиста ба хунукшавӣ шурӯъ кард. баръакси пешгӯии обу ҳавосанҷон, вазъи ҳаво якбора тағйир ёфта абрнок шуд. моро зарур аст, ки ҳоло масофаи наздики 6 километр роҳро тай карда ба кӯли Лайлакул расем, ки дар доманаи кӯҳи барфпӯш ҷойгир буду ҳанӯз ҳам барфҳои атрофаш об нашудааст. мо каме болотар баромада дар ин истгоҳи сайёҳон қарор гирифтем. ин ҷойро сокинони маҳаллӣ барои қабули меҳмонон то ба андозае мувофиқ намуданд. манзараҳои атрофи ин ҷо низ мафтункунанда буда, боди салқини кӯҳӣ, дарёчаи хурушон ва гулҳои рангоранги он табъи ҳар як сайёҳро болида мегардонад. бо назардошти мувофиқ будани шароити табиӣ муҳайё гардида, ин ҷо имкон аст, ки хатсайрҳои сайёҳати варзишӣ, кӯҳию кӯҳнавардӣ
аграрӣ ва табобатиро ташкил намуд, зеро таваҷҷӯҳи сайёҳон маҳз ба чунин минтақаҳои иқлимаш салқин дар фасли тобистон зиёдтар аст. ширкатҳои сайёҳӣ низ ҳарчи зиёдтар дар ин фасл бо талаби сершумори сайёҳон ба чунин минтақаҳо хатсайр ташкил намуда, онҳоро бо ҷолибтарин маконҳои сайёҳатбоби фасл ошно менамоянд. ва ҳоло ки таътили тобистон асту хатсайр на он қадар душвор, пас дар он наврасону хонандагон ва донишҷӯён низ метавонанд ширкат варзанд. донишҷӯ аз Полша, ки барои таътилашро хушгузаронидан Тоҷикистонро интихоб кардааст, ҳангоми суҳбат бо мо таъссуроташро чунин баён дошт. امروز ما با این مکانی زیبا از شهر دوشنبه و منطقه خواجه سنگخاک ورزاب آمده ایم. تاجیکستان کشور خیلی زیبا است، کوههای زیبا زیاد دارد. باد و هوا در شهر گرم بود، اما اینجا خنک‌تر است. چطوری که می‌بینید من در تن لباس گرم پوشیدم و من و دیگر سیاحان اینجا خیلی پسند آمد. از این سفر خیلی خوشنودم. каме баъдтар борон ба боридан шурӯъ кард. Бо сабаби он ки роҳи ба боло ба Лайлакул мебурда лой шуда буду, борон низ муддати 2 соат аз боридан намонд, мо тасмим гирифтем ки бозгардем, зеро тавре мегӯянд ҳамеша дар ҳама ҷо саломатӣ дар ҷои аввал меистад. ҳангоми бозгашт дар ин ҷо ҳаво яку якбора аз боридан монду офтобӣ шуд. табиати мавзеъ бошад пас аз борони давомдор боз ҳам ҷилодор ва тароватбахш гардида буд. мушоҳида кардем ки дар қуллаи кӯҳҳо боз барфи нав боридааст. ҳамин тавр сайёҳати мо дар минтақаи кӯҳсори назаррабою дилфиреб ва барфпӯши хоҷа сангхок ба поён расид. бинандагони азиз, умедворем ки аз ҷараёни сафари мо ҳамроҳи як гурӯҳ сайёҳон аз дохил ва хориҷи мамлакат таъссуроти рангин ва хотирмон бардоштед. пайгири нашрҳои навбатии барномаи сайёҳии варзишӣ аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бошед.